Апаҷон, чӣ ба ман читон қимат чизае дидам? Ҳамаира би роғанам қимат, ҳамаи чи қимат чиза. Акаҷон, ози ҳама ҷода ҳама чӣ қимат шидаге. Чӣ ба арзон намекунед? Охи, акаҷон, инҷа магазине, бозор несте, ку мо арзон кунем. Э, акай, қа бисёр гап заси, агом чӣ мегирӣ? Ҳо, мегирам. Чӣ мегирӣ? Ин нархҳои шуморо дидам, мегум бирам дар хона дам бигирам. Девонай, чия, беақлӣ, чӣ намегира? О, асаби одама вайрон мекунам. Ту худати девона. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Созӣ, апаҷон? Нағзӣ, тинчӣ? Вай, нун надоред? Не, акаҷон, надорем. Надоред? Не, не. Колбаса чӣ? Колбасарам надорем, акаҷон. Колбасам надоред? Надорем. Сев надоред, сев? Не, севам надорем. Тухм чӣ, тухм? Тухмам надорем. Ой, чӣ хели магазине? Ише мегум, меги ки надорем, вайше мегум, меги ки надорем. Надорем, бигире магазинтон маҳкам кунед. Қулфам надорем, ки магазинмонро маҳкам кунем. Во, қулфам надорем? Не. Охай, бигире сим қити бибанде. Э, акаҷон, охи магазини мо 24 соата. Майли, хай, мардакҷон, хуш омадӣ, ҳамаро салом бугӯ ай номи мо. Майли, майли, гудакаро хушрӯ нигоҳ кун. Майли, майли, мардакҷон. Мардакҷон, як чӣ бугумад. Ами се гудак таваллуд кардам, намондима ки дар хонао чанд бестам. Ҳами чорум шуда бестим, чилим тамом шудак, ба миё мегири, мебарима. Э, занакҷон, охи худат медонӣ, ки вақташда зиндагимон 100% буд, ба дараҷаи олӣ буд, шароитҳоимон хеле хуб буд. Очатам меомад, отатам меомад, додарот меомад, ҳамин авлодот ҳамаш меомад, хӯронду пӯшонда метонистем. Ака, ҳоли вазъият надорем. 40 рӯз не, 90 рӯз беш мешав. Майли, мардакҷон. Ака, ма бирам, дер шид. Майли, хай. Ба хабар мегирам бо. Майли, майли. Мешав? Мардакҷон, ҳо. 90 рӯз беш, занакҷон. Майли, мардакҷон. Хоб, раҳмати калон. Майли. Ҳамаро салом бугӯ. Майли, мардакҷон. гудакаро хушрӯ нигоҳ кун. Майли, майли, мардакҷон. Мусафеди фихӣ. Гӯш кун, мори афӣ, мустафид вихӣ нагӯ, гӯш кун. Ҳамин вақташта худмон зиндагӣ мисолна, зиндагӣ тоза зиндагӣ дорем. Ту дар як сол як бор хонаи очат мерафтӣ. Баъд? Чӣ хеле баъд? Хай, гап зан. Як солда ту бо ҳамон очат меомад, бечора зӯра нола када мегирифт, тура мебурд. И чӣ рӯзи сиёҳай? Э, безор шудиме. Ай, чӣ безор шудӣ? Мега, чӣ безор шудӣ? Ҳамин духтар та чанд рӯз шуд дар ҳамҷа? Духтарат 90 рӯз шуд ҳамҷа, 90 рӯз. Э, мусафеде, ай бае, ай бае, изо намекашӣ. Ӯ бегона, ай бегона нест, духтари худат меша, уш наберад. Охи, фаҳмидим, охи, духтар май, ӯ набера май, медонам, наберат не, набераҳот. Хай, бай, набераҳот. Ӯ як табоша май, ӯра чор та дара бени, вақ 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 ис медавад, ис шикасан, ҳама дарахт прахт ӯра замин, пиёз миёз ҳамаро ҷазир карданд. Бо хона ҳавли танг, сар гаранг. Девонамон кади. Ами зиқзиқ, ами саҳар меяд то бега зиқзиқ. Э, хурди дили ҷигармона, э. Хурди дили ҷигармона. Баъдам тел мешем, ҷанг ҳардумон. Ба ҷанг наша, охи чӣ ҷанг меша? Чӣ нама шафшаф накарда шафтолу бугу, чӣ кораш кунам духтара? Шафшаф накарда шафтолу бугу, бо ай мевагӣ чақчақ мекунад дар авӣ. Чӣ хеле, чӣ кор кунам? Шуша бугу, бия бигира, бибараш. Э, мусафед, ай бай, ман чӣ хела мегӯ, духтара биги, бира. Чӣ хеле мегӯ, духтара Ай биги? бай, ай бе. Духтара не, зан та биё, биги бар. Ай бай, фарқиш чӣ? Мегӯ, биё биги бар, зан та биги бар, ай бай. Гуда кош қади дари сини сол намевардорум дига моқи. Хай, хучон ки ақл накунад, ай бай, мусафед, ай. Давление баланд, касал махидам, мазам нест. Э, чӣ мехоҳӣ, чӣ мехоҳӣ? Чӣ мехоҳӣ? Биги бараш, худат биги, бибараш. Ҳамура ман бигирим, бибарам? Ман бибарам, биги бар ту. Ай нестай, не, айб нестай, ҳамура ман бибарам. Кам гапза, биги бар, духтара биги бар, охи. Бигирим, бибарам. О, баъд дастшум 90 рӯз шуд ҳамҷа, биги тия бурна, биги чӣ хел шуи, бугу ту айдаш намебурам, бугу бо мо фикр шаканем, бугу, охи. Ш, тамом, хурди дили ҷигармона, мегирим, мебарам духтара. Бомбур кобра тохира ҷазир кардира би. Занакҷон, о занакҷон, занакҷон, о хисрҷони ҷони ширин ширини ма. Сар шида ина. Хусур дорам, парво надорам. Хусури ман ягона, ира дунё медона. Неки домоди ма намедона. Куҷо омадӣ? Камтар нӯшидем, хурсандӣ кардем. Барои ниничай нав, барои малеши нав. Хусурҷон, мегӯм, кобри ма куҷода бошад? Кобри ма. О, кобраш чия? Занакҷони ма охи. Кобрча, кобрча. Кобрачаи ту? Қади кобраи ма хонаи ту рафтан. Тура газиданӣ. Занак! Занак! Занакҷон! О, занакҷон! Лабе, мардакҷон. Лабе. Омадӣ? Ҳо, омадам. Ҳамаи хештабороро файрод кун. Тез файрод кун, ки нашидесе. Тез, таъҷилан файрод чон кун. Майли, майли, мардакҷон, ҳозир файрод мекунам, майли. Занак. Лабе, мардак. Ҳамиҷа даӣ? Ҳо, ҳамиҷа даям. Чӣ мековӣ? Хештаборои тура мековам. Ёфтишо? Ами 200 нафар, 2 нафарша ёфти, мардак. Ами дуташ ҳамгу биравам. Дар кор нест. Мал хайтиғоӣ нағз моне. Киё кияй? Саъдиҷон кати Умедҷон омадагие, мардак. Чӣ? Саъдиҷон, Умедҷон? Ҳо. Хай, мал тиғоӣ нағз моне. Не, не, бишинед, созед, тинҷе. Хешои беҳтарини ман шумое не. Тиғоӣ янгам занг зад, ки даро биен, даро биен, аҳволаш бадай, тинҷия, хавотирмон кардӣ, дилмон зад. Як хоб дидам. Чӣ хоб дидӣ, тиғоӣ? Напурс, бисёр як хоби вазбин дидам, бисёр хоби вазбин дидам. Наметавонам гуфта хобма. О, гап зан охи, тиғоӣ, хавотирмон кардӣ. Мегум гап занам, забонам лол мешава, наметавонам гуфта. Мон занакҷонам нақл куна. Ибо медона хоби мара. Нақл ки хоби мара. Ман чӣ хоб дидам? Ое, мардаке, хова ту бибинӣ, ман нақл кунам, ман куҷо медонам ту чӣ хоб дидаӣ? Охи занак, ӯ хобе ки ман дидам, дар ӯ хоби ман там бидӣ ку. Ассалом, мардакҷон, биёед. Ассалом, ассалом, ассалом. А духтар, ду соат чи дара тақ-тақ кардиста, ме намегирӣ бикушои тезтар? Мардакҷон, бахшиш, нафаҳмидам, бахшиш. Мардакҷон, бахшиш, бахшидама. И афтандума би. Чо кадай афтандум, мардак? Чӣ хеле чо кадай афтандум, мардак? Чо кадай? Та дар пеш ман хишрӯ кардӣ, фасон кардӣ, ки биё шум да маъқул мешама? Ҳо, ҳо, мардак. Ту арӯсак ки намеои, ту да хеле намезеба. Ай, куҷо овардӣ киртара? Ира, мардак, ай хонаи очам овардам. Ай хонаи очат овардӣ, хонаи очат га ёдат бибирур. Ина хонаи очат, ина хонаи отат. Ай, толи арӯсак ки намеои, нав ям ду моҳ шидӣ. Ай. Надорум, кани надорум, чира пушу надорум, мардак? Дуруст бу гап мезанӣ, надорум, ба ҳам надорум, дунёра хӯрдай надорум. Надорум, Дорӣ. надорум. Э, тавба кардам, чӣ хел надорӣ? Надорум. Нишонат битам? Ҳа? Не, мардак. Биё ҷа, нишонат битам. Не, не, мардак, нишонам натен. Ха, чӣ хел нишонат мегӯм надорум? Мардак, не, нишонам натен. Занак, ҷа биё ака, ҷа биё. Дидӣ? Не материала дидӣ? Ҳа. Ин амира қатъи ин ами ду материал шакл номуша худ медонӣ, ҳар дамира ман медонам як ҷо гирифтагим, ман аз Саодат харидагим туда. Саодат магазин тарафи 82. Рафт табди ҳамҷа. Ана ҳар динера медонӣ як ҷо аз Саховат, аз бозори Паншер гирифтагим. Ҳа, Паншер. медонам. Фаҳмидӣ? Ишава Ленобод рафтадум. Атлас, адрас. Ай худи Суғд гирифтам Ленобод, Хуҷанд мантақадаим бозор. Панҷшанбе бозор як ҷой. Ина иша нигоҳ кун, чакана ина миллии химона, ина миллии химона. Ай худи бозори Кулоб харида гирифтам, ата доварда будам. Чӣ ба намепӯшӣ? Тоқиёра бичи хеле намехарид, будози ҳамашон бо ба либосушонай, ба попчошонай. Чӣ ба намепӯшӣ? Фаҳмидӣ? Ай! И киёй? Ира ма барои шумо ай бозори Корвон овардагиём. Чӣ?